ассалому алайкум бордороҷони азиз, ҳама каса созаи хубен, аҳволотон хубай. Нигоҳ кунед дӯстон, ман як квартираи срочняка наворатон мекунам. хоҳишаи ҳаматон дӯстон навора тамошо кунед. Ами хонара ман хушрӯ карда абзор мекунам, ҳарчанд ки мо набудем равон кардан то ҳадди имкон видео кардан роӣ кардан дӯстон, ман дар борааш поноси гап мезанам. Нигоҳ кунед, мақсад ки хона дӯстон дар центрайда, лаби роҳи калон, духонага 50 квадрат ҳай дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди бозори станса аст. дӯстон дар ҳамуҷа духонагаи 50 метри квадрата дар этажи шашумай дӯстон, рӯ ба рӯи бозори станса, ҷои беҳтарин, масҷид, мактаб, садик, бозор, поликлиника, бозорча, хоб медпункт, ҳамаш хулоса ки ҳаст бардор азиз. яъне ки дар масъалаи хизматрасониҳо ин масъала камбуд надорад дӯстон. хоб лаби роҳи калон, шоҳроҳи яъне ки Ваҳдат, душанбе дӯстои гиромӣ. дом дӯстони азиз дута лифт дора. якташ лифт яъне ки солнечный хатия, дуюмаш боша ба светай. дар ин хонае ки мо навор кардаесам дӯстон, ремонти нав кардагӣ ягон кас зиндагӣ кардагӣ нестай бардоро. ремонти замонавӣ, духонага полиш ламинатай. шаҳри Ваҳдат дар станса духонага 50 квадрат, 415 000 сум арзиш дӯстон. ина маърамат нафарое ки ай Ваҳдат, ай пеши бозори станса, хонае ки мисол тайёрай ба талаботи зиндагӣ поноси ҷавобгӯ, шароитҳои беҳтарин, яъне ки дӯстон хонаи орзуҳо. баъри шумо кадоме метавонад лозимай, аз нӯми канали ютуби Саудо ТВ муроҷиат карда метавонед дӯстон. иншоалло бо арзонтон мекунам. просто хеле нархҳо дӯстон редка мешава. акам мегӯяд ки ман дар сум дар кор ба ҳамон хотир, яъне ки важни баъдам арзонтар мондам ки ами корам ҳал шававу хона савдо шава, кор ҳал шава дӯстон. че мисол қимматтар монда, арзонтар мондем ки ами камбудимон ҳал шава дӯстон. хоҳиш ай ҳаматон, хонаи душанбе нестай, шояд просмотри кам бигира. ай ҳаматон хоҳиши бародарона, ами наворда лайк монед. касе ки мара мешнава, хушо ба ҳоли ҳаматон бачаҳои азиз. видеода якта лайк монед дӯстон, иншоалло ки беҳтарин кор дар чӣ мо дар хизматем. ами хона лозим боша, агар маърамат 415 000 сум бо муомила дора. соҳибхона номераш дар рӯи экрани шумо, занг за аз нӯми канал пурсон ша бачаҳо. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз нӯми канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳритуз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад дӯстон. маърамат ба дили пир, ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед бачаҳои азиз. боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад дӯстои азиз. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудаги бачаҳои азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо